салом, як хабар. давоми 2 ҳафтаи охир қурби пули Россия рубл нисбат ба сомонӣ ба таври назаррас коҳиш ёфтааст. қурби расмии рубл нисбат ба сомонӣ ки ҳамарӯза аз ҷониби Бонки миллии Тоҷикистон муқаррар карда мешавад 6.5% коҳиш ёфтааст. агар дар 2 ҳафтаи пеш 1000 рубл ба 119 сомонию 50 дирам табодул карда мешуд, пас имрӯз он ба 111 сомонию 70 дирам иваз карда мешавад. бори охир таносуби қурби рубли Россия нисбат ба сомонӣ дар ҳамин сатҳ дар аввали моҳи феврали соли равон ба қайд гирифта шуд. бояд гуфт ки қурби рубли Россия на танҳо нисбат ба сомонӣ, балки нисбат ба дигар асъори асосии ҷаҳон низ коҳиш ёфтааст. коҳиши қурби рубли Россия нисбат ба сомонӣ ба даромади иқтисодии оилаҳои Тоҷикистон ки саробони оила ба онҳо аз Россия маблағ интиқол медиҳанд таъсири манфӣ мерасонад. бояд гуфт ки дар Тоҷикистон 90% интиқолҳо тариқи рубл сурат мегирад. хабарҳои бештар дар телеграм канали Азия Плюс.